Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳу. Ба хоҳиши бисёр бародаро имрӯзи вақту соат расид. Ман ҳозир ҳаракат мекунам максимально грамотно, чётка, тоҷикӣ, бачагӣ, адабӣ, кӯчагӣ карда шумо дар фаҳмонам шуд бифаҳмудтар шава оиди қонуни наве ки баромад дар территорияи Российской Федератсия. Ҳозир тибқи қонуни нав шаҳрвандаи Тоҷикистон, шаҳрвандаи Ӯзбекистон, Армения, мисол Озарбойҷон мигрант, яъне муҳоҷир бояд чун тоқа биёянд кор кунанду ба ватан баргарданд, яъне бо оилашон, бо фарзандашон омада наметавонанд. ин роста ё не? Ман ҳозир ҳаракат мекунам дар давоми видео шумо фаҳмонам. Ва самое главное, вообще-то стоит ҳозир бо ҳамроҳи оилаҳо фарзандо омадан, ирам дар давоми видео шумо да мефаҳмонам. Шумо бошен нагзаронда тамошо кунем, чунки то, што шумо да интересия мумкин дар аввал, дар мобайн ё дар охири видео биёя, основной чиза аз даст натен. Нигоҳ кунед ситуация чӣ хеле бародаро. Мо ҳозир аз рӯи шикояти мардум, аз рӯи муроҷиати мардум якчанд чиза шумо да мерасонам. Возможно бисёриҳо шумо уже медонем ки дар бисёр ҳолат вақти бародарои мо, мисол падарои мо, модарои мо бо ҳамроҳи фарзандошон омадагиянд, ай Москва уже гардондагиянд. Бале шумо дуруст фаҳмидем, бо ҳамроҳи фарзандошон омадастанд ва ёро мегиранд мегардонанд. Ай ҳамин сабаб бисёриҳо фикр карданд ки ин қонун уже қабул шудагия. Но нет. Бародаро метавонем переживат накунем. Ин қонун фақат як пешниҳод шудагӣ ба дар Госдум. Ай рӯи возможно шикояти мардум, ай рӯи мисол мактабо, садико, ягон недопонимани дигар ҳолатҳое ки мисол шумораи ҳамин правонарушение ки мисол оилаҳо кати зиёд шудагия, ҳамин хел пешниҳод кардагиянд возможно. Но бо дигар моментошам бояд боша, мумкин мо надонем. Но то, што мо примерно мефаҳмем, ба шумо расондастем бародаро, қонун оли қабул шудагӣ нестае. Фақат пешниҳод карданд ки ҳамин хел қонун кунем, штоби мигрантҳо мисол фарқияти надорад тоҷикову, ӯзбекову, Озарбойҷану, Армению дигару просто худшон биёянд кор кунанду ба ватан баргардану мисол оилаҳошона катишон наёранд кӯдакҳои бисёру дигару. Оли ин қонуна қабул кардагӣ нестанд бародаро. А то, што касается дар масъалаи тавош, то қонун қабул шудагӣ нестаю, бисёриҳоро уже гардондаста. Ира мо дар давоми видео ва дар видеои дигаре мефаҳмонем ки чӣ хел мо ай Тоҷикистон ба Россия биёему, спокойно кор кунему, ба ватан баргардану, штоби моро ай таможнӣ нагардонанд. мо ҳатман ин видеоро рӯзои наздик мекунем, ба шумо мерасонем. Дар дигар видео шумо метавонед зарани метавонед ҳозир дар омада подписаться кунед. А то, што стоит ай ҳозир бо ҳамроҳи оилаҳо фарзандо омадан ба Россия ё не, ман ҳозир ҳаракат мекунам дар давоми видео бифаҳмонам. як моменти хубам мехоҳам дар шумо барасонам мобайни гап да бародаро. Стоит ай там тут ё ки дигар моменту ман бисёр ҳолатҳо да мешава ки ба забони русӣ гап мезанам мобайни калимаҳои тоҷикӣ да мешава моментое ки бародарои мо намефаҳманд. як хелшон сараза комментарии қабеҳ суханои безеб менависанд, мисол дар кор нест. Биёин якдигара ҳурмат кунем, якдигара дӯст дорему, мисол мо ҳама тарафа бояд якдигара фаҳмем. Яъне чӣ хел ман дар территорияи Российской Федератсия қарор дорам дар Москва бародаро. Дар як рӯз 90% суханронии ман ба забони русия. Ай ҳамин сабаб бисёр ҳолат да мешава ки калимаҳои ман аралаш мешава ба забони русӣ. И повод наметия ки штоби шумо ҳақорат кунем бародаро, ин нодуруст ай. Биёин якдигара ҳурмат кунем, якдигара дӯст дорему, чӣ қадар метавонем дастгирӣ кунему, сарҷаму якҷоя бошем, беҳтарин мешавад. Анаки нигоҳ кунем бародаро, ман аз рӯи таҷриба, аз рӯи шикоятҳо, аз рӯи муроҷиатҳои мардум якчанд чизро шумо да мерасонам. Шумо тамошо кунед, гӯш кунеду, баъд худтон анализ кунеду як хулоса барорен ки стоит ҳозир омадан бо ҳамроҳи фарзандо ё не. дар хотиртон бошад як оилае ки ба мо муроҷиат кардагӣ буд бародаро бо ҳамроҳи 4 ё ки 5 фарзанд буд, агар хато накунам, ба фикрам 4 фарзанд. вақти шавҳаршон документошон нито буданд, тафтиш мекунанд, проверка мекунанд, мегиранд шавҳаршона адел мебаранд. баъдаи адел суд, баъдаи суд уже спецприём, дар спецприём маҳкам мекунанд. бале шумо дуруст фаҳмидем, дар спецприём маҳкам мекунанд. дар кӯча съёмни квартирада бечора зан бо ҳамроҳи 4 фарзанд бепул, беобу бенон мемонад. бале шумо дуруст фаҳмидем, бепулу беобу бенон мемонад бародаро бо ҳамроҳи 4 фарзанд. мо миннат намекунем, таъриф намекунем, то што ҳастай барои дигаро дарс шудан. мо рафтем ёрдам кардем, мисол савобонам гирифтем, дигародам мисол фаҳмондему расондем, кадоме ки бо фарзандошон меояд, ба кадоме ки мисол возможности дастгирӣ дорад, бояд дастгирӣ кунанд гуфтам, мисол рафтем ёрдам кардем. ай рӯи ҳамин ситуатсия ман чӣ шумо да мехоҳам расонам бародаро, нигоҳ кунед. шумо пешаи омадан ба территорияи Российской Федератсия бо ҳамроҳи оила, бо ҳамроҳи фарзандотон, шумо бояд заррани якчанд этапи зиндагиро гузаштагӣ бошену мисол расшототон боша. чунки ин ҳамин недавна агар хато накунам примерно 1 ҳафта пеш ё ки 2 ҳафта пеш як ситуатсияи дигар шудагӣ буд ки як бародари тоҷик бо ҳамроҳи зану фарзандаш мисол ваёра меёрад, уже бояд квартира бигирад. квартира меёвад, квартирае ки истодан дар уҷа практически невозможное. вообще от слова совсем невозможное бародаро. ман дар иҷа гуфтанам шарт нестае, но ман всё-таки мегум. ҳар намуд ҷондор дорад, як бу дорад квартира, вообще ремонт надорад, свет надорад. бечора бародари тоҷик ай сабабе ки вынуждени ситуация бо ҳамроҳи оилаву фарзанду дар берун намонам гуфта квартираро мегирад.
вақте квартираро мегирад чӣ мешавад далши нигоҳ кунед ситуатсия чӣ хеле квартира фарзанди ҳамун кампир як наркоман бигем ман мешавад бародаро як шахсияти ифлоси як шахсияти ҷазире ки бо ҳамроҳи модараш ҳамин хел схема примерно придумат кардагиянд ки квартираи ҷазирас даъват мекунанд муҳоҷирода мисол дар бисёр ҳолат бародарои муҳоҷир аз сабаби маҷбуришон ки ин ҳамин хел ҳолатода заношонам меёранд фарзандошонам уже винуждени ситуатсия мешад маблағам меспоранд кампир нестай квартирада бародаро нигоҳ кунед маблағам меспоранд кампир нестай договор мекунанд маслиҳат мекунанд тибқи қонун полностью ҳуҷҷатҳоро прописат мекунанд ҳама 100% квартираро қабул мекунанд ключкати мера ба сари бороша меорад бо ҳамроҳи оилаш даруни квартирада як кампир қарор дорад бале шумо дуруст фаҳмидед даруни квартирада як кампир қарор дорад тамом уже сину соли вай як пош дар ин дунё як пош дар он дунё ягон гапи баланд гуфта наметавонем бечора бача метарсад уже ба мо муроҷиат кард мо омадем суҳбат кардем вақте ман квартираро дидам вай дар уҷа зиндагӣ кардан невозможно майли хайр ремонт надорам морам дар ин хел ҳолатҳо зиндагӣ кардам лекин як бӯй ифлос ҷондор клапи дигар ҳолатҳо кати соседошон биромад ман бо ҳамроҳи соседошон суҳбат кардам яъне ҳамсояшон ки мисол ки дар инҷа зиндагӣ мекунад оиди ҳамин квартира оиди ҳамин ҳамсояҳо шумо чӣ гуфтанӣ дорен чунки мисол шаҳрванди тоҷикистон мисол ҳаммиллати маро фиреб кардан гуфта суҳбат кардем таги 104,000 агар хато накунам ҳамин хел ҳолат шудагӣ буд гуфтан не ё пастаяна тоҷикоро узбекоро ҳамин хел мекунанд вақте квартираро дават мекунанд баъд я вақти муайян мисол ана милиса занг мезананд хичон специалия милисаҳо уже чанд боро девона шидагиан мега хичон специалия милисаҳоро файрод мекунанд ки ин ҳаминҷа муҳоҷироя гуфта мисол бедокумента ва ёро адел мебаранд мақсад ҳамин хел ҳамин схема кати кор мекунанд тибқи қонун и уже мошенничество агар ки шумораи ҳамин хел корҳо бисёр боша уже мошенничество асоба крупном размере меша мисол 159 статья агар крупни боша қисми 3-4 мисол далши меравад бародаро агар ки бародаро заявление кунанд ариза кунанд лекин дар бисёр ҳолат мутаассифона аз сабаби надонистани забони русӣ аз сабаби надонистани опыт яъне таҷриба надонистан мисол қонуна надонистан ё ки ҳуҷҷатҳошон ито набуданд бечора мардуми мо ариза намекунанд ва далши ҳамин хел этап давом додан мегиранд хулоса нигоҳ кунед дар дигар ҳолат бародаро вақте ки шумо мисол ина кор мекунед такси доставка склад магазин мисол ё ки дигар корҳода шумо кор мекунед финансовый возможност дорем бародаро финансовый возможност дорем мехоҳем ки оилатона бо ҳамроҳи фарзандотон биёред бародаро ҳаракат кунед хотя бы как минимум фарзандоро монед дар тоҷикистон оиларо оварден ягон ҳафта места як моҳ места хорошо бародаро но фарзандоро монед на данный момент айрӯи мисол шикояти мардум айрӯи таҷриба айрӯи чизое ки мо дидестем мисол рейду проверка тафтишото овардани шумо фақат шумо дар азоб мемонед фақат фарзанди шумо оилаи шумо дар азоб шумо тасаввур кунед ки мисол оилаи шумо меояд оилатон меояд бо ҳамроҳи фарзандотон шумо аз ҳар то бегаҳ дакорем бародаро на берун баромада метавонед на нигоҳ карда метавонем бародаро худо нишонад як дар роҳу рӯ як ҳуҷҷатотонро проверка мекунад як тафтиш мекунад як дигар ҳолат мешавад як камбудӣ кати шуморо мебаранд адел мисли ҳамун одам шумо бояд ин расчётотонам бигирем бародаро ё ки дар дигар ҳолат вақте ки мисол меёрану мутаассифона як хел бачаҳо мисол мисли дуюм зан истифода мебаранд ва ё мепартоянд шумо фикри ӯ дунётона намекунед фикри ӯ дунётона намекунед фикри духтартона намекунед фикри аппаву хоҳарихтона намекунед ки дар оянда ки мисол вақти соаташ омад наказание яъне ҷазо дода мешавад ҳамин хел дар хоҳари шумо мешавад дар фарзанди шумо мешавад вақте шумо як духтари тоҷика як хоҳари тоҷика оварда дуюм зан истифода бурда дар мобайни раҳ мегузоред мо ҳамин ҳолатам рафта дастгирӣ кардагӣ будем ин хел корҳо бисёрам бародаро дар телеграми мо ҳаста телеграм дар комментария шумо даромада метавонед обуна шавем бинен ман чиро мехоҳам дар охири видео шумода бирасонам як бори дигар бародаро қонуни нав баромадагӣ дурӯғай бародаро мақсад дурӯғ не яъне пешниҳод шудагӣ буд қабул кардагӣ нестанд дуюм ҳаракат кунед наёрен ближайши время не стоит ай оилаҳотон кати наёен фарзандотона наёрен хитон кор кунед пултон соз шид равен ватан дам мегирен падару модарро мебинен хешу табору шиносоро мебинен як ободу ҳавои тоҷикистон кати мегарден бо обратно меоен ба сари баланд кор мекунен но пока шумо определённи этапо ҳамун қисми мисол зинае ки мисол дар корира шумо гузаштагӣ нестед забони руситон хуб нестай таҷрибатон калон нестай мисол финансови шумо возможности мисол обеспечивать кардани оилатона дур аз ватан надорен лучше рисковат накунем бале ҳозир комментария мешава аллоҳ ризқи ҳамаро дар ҳама ҷо метиҳад но аллоҳ ризқ метиҳад гуфтаву ҳамин хел сабират кардан кати кор буд намешавад мо бояд ҳаматарафа анализ кунем бинем ки мисол ай ҳамин хел ҳолат мо баромада метавонем рафту шумо мисол мо
среднем бигирем мисол миёна бародаро 2 фарзанд мисол ҳар як оила мисол 3-4 фарзанд дорад мисол на 2 фарзанд кати ҳозир шумо дар такси кор мекунед мисол ёки даставкада кор мекунед ёки магазинда кор мекунед складда ё ягон хай дигар ҳолатҳо тиҷорату коротон ҳастанд мисол мебиёред ман чӣ хеле ки гуфтам шумо уже расчёти квартиратон ки квартира ёфтан ҳозир душворе дар ҳақиқатан дар бисёр ҳолат вақте мо фарзандоро миёрем мутаассифона фарзандои не толка аймо фарзандои рӯзҳорам фарзандои дигарам вай фарзандай вай кӯдакай мисол шаби дароз бозӣ шаби дароз гирья давидану хандидану вай кардани мисол шикояти мардум шикояти ҳамсоёву чашми мардуму чашми ҳамсоёву мисол первое время мо бояд дар таги чашми ҳамино нагардем хубтарай айрӯи ситуатсие ки ҳозир мамин шидестае ман намегӯм ки мора чашми дидан надоранд не ҳастае ҳурмат мекунам одамо ҳастае ки чашми дидан надоранд бале и дар ҳар як миллат ҳастае но агар мо анализ кунем бинем ҳамин ситуатсие ки ҳозир дани мамин дар территорияи российской федератсия шидестае тафтишотҳо рейдҳо мисол нисбати ҳамин муҳоҷирону дигару дигар чӣ дар корае ки мо ҳозир хумона омада ҳамин аллоуда партофтан дидаву дониста ки мақсад ҳамин кор шидестае дуруст барои ҳамин беҳтарин мешавад бародаро дар ин масъалаҳо шумо максимально грамотно чётко анализ карда фикр карда барои ки стоитае ҳозир мисол зану фарзандоро овардан ё не вақте ки оварден шумо бояд тайёр бошед ки пага худо нишонад ягон камбудӣ мешавад як ҳолат мешавад шуморо як проверка мекунанд як отдел мебаранд як спецбюро мебаранд як квартира ёфтан қин мешавад як ҳамсоя шикоят мекунад як нигоҳ кардану дигар ҳолатҳо кати шумо ҳама вақт бояд омода бошед ки худо нишонад пага мисол фарзанди шумо оилаи шумо дар берун намонаду азоб накашанд беҳтарин мешавад назди ҳамун момашонда назди ҳамун бобошонда назди мисол тағоёшонда холошонда калон шавану шумо равем биёем бародаро хашид возможности калон анализ кардем баромадем ҳама тарафа шумо тайёрен ягон квартираи бародари тоҷика ягон квартираи ягон шиноси наздик дорен мисол пачему бинед чӣ ба не но вақте ки шумо тайёр нестен вақте забони русиро намедонен ман бародара пас намезанам не но ман рафтам ситуатсияда ки бародаро вообще от слова совсем калимаҳои урусиро намефаҳмад се фарзандша оварда чойхона дадем мо се фарзандаш кати илтимос бародари тоҷик боша группа кунен мо дар ҷои хоб биёвем мешавад моментое ки бародари тоҷик барои худша койка ҷо ёфта наметавонад чихел шумо барои се фарзанду мисол вай кард ки забони русиро намедонед квартира меёвед болои вай ки мисол финансовӣ яъне маблағи дар корӣ даже нестае барои ҳамин аки шумо мара дуруст фаҳмед ма то што дар дарун буд дар дил буд расондум бародаро айрӯи таҷриба айрӯи шикояти мардум айрӯи муроҷиати мардум ки дар оянда ҳамин хатогиро шумо накунену хушу анализ карда бароед ва агар рафту одамия ягон камбудӣ бошад ягон хатогӣ бошад бародаро шумо нависен мо дар оянда ислоҳ мекунем боқӣ дар паноҳи алло бошед алло нигаҳбонтон ассалому алайкум салом дӯстон санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд ба шумо барори кор